ҳамҷорон азиз, салому алайкум. 26 июли соли 2025 қарор дорем дар деҳаи мортепаи шаҳри ҳисор, лаби раҳда, лаби раҳи Турсунзода Душанбе, 25 метр 20 метр аз раҳи ин тараф. Мана ҳамин далер додари мо картошкаҳошо чиндааст ва ба фурӯш мондааст. Картошка ду намуд, мана калонашо ҷудо кардааст. Инҷа калонаш ва инҷа ин халтада майдааш. Картошкаи беҳтарин аст. Яъне ман ягон анҷа биём. Мана картошка. Яъне бо. Картошка калонаш 4 сум, майдаш 3 сум савдо карда истодааст. Агар бо харидорои як лухти калонтар биёяд, ба гумонам бо савдо мекунам гуфт. Мана картошкаро дар инҷо тал задааст, намедонам инҷа 20 тона бошад, чанд тона бошад, дар инҷо тал задааст, бо ана мошинда оварда шудааст. Мана мошина нишонду, мана мошина ҳамин рӯзи дароз корошон картошкачинӣ. Мана ҳамҷорон азиз, ман телефони далеро дар болои навор мемонам. Аз шаҳр дур нест омада картошкаро харидорӣ карда бурда мефурӯшанд ё барои хонашон мехаранд. 4 суму 3 сум, майдаш 3 сум, калонаш 4 сум. Мана ҳамҷорон азиз, ин як реклама. Картошкаи арзон нисбатан ба бозор инҷа арзон аст. Албатта арзон. Дар бозор намедонам 6 сум бошад, 7 сум дар бозор багам. 7 сум. 7 сум дар бозор, мана инҷа 4 сум кардааст. Марамад, Мортепа аз шаҳр дур не, бисёр дур аст. Инҷа ман ҳамин спуски Жданофа мефурӯяд, аз Шӯроб 1 километр анҷа мегӯд, лаби раҳ аз тарафи ҳисор омадан, аз тарафи Регар омадан, Турсунзода омадан дасти рост, аз тарафи шаҳр омадан дасти чап. Контейнер. Ман ҳамҷа дуқабата контейнер мондаги аст. Мана қубурҳои оби қатрагӣ мондаги аст. Мана мебинед. Дур намеред. Мана вай обашон, мана вай бассейнашон. Мана ҳама мебинед. Мана бассейни оби қатрагӣ. Дур намеред. ҳамҷорон азиз, дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳбони шумо бошад. Ҳар ҷое ки чизи арзон аст, ман ба шумо реклама мекунам. Марҳамат. Ба картошка.